Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. Ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Инак мо сайру сайёҳатро дар Мюнхен сар мекунем ва ин ҷое ки мо ҳоло қарор дорем ин Мариенплац аст ки дар ин ҷо ҳар як сайёҳе ба ин ҷо меояд маҳз аз ҳамин ҷо дида мекунад. Зеро ки ин ҷо ҷое ҳаст ки ҳам мусиқорҳо ҳам ҳофизон ҳама ин ҷо ҷамъ мешаванд. Леки барои мухлисони чун варзишро ман мебарам бояд бигӯям ки футболбозон ва ҳамчунин қисме аз мухлисони дастаи Байер пеш аз бозӣ инҷо ҷамъ меоянд, бо ҳам суҳбат мекунанд ва баъде ки бозӣ ба анҷом мерасад ва бозӣ ҳам хатм мешавад бо ғалаба ё худ бо бохт фарқ надорад, онҳо инҷо меоянд ва таъссуроти худро дар бораи бозӣ мегузоранд. Яъне инҷо ҷое ҳаст ки ҳамеша серодам аст. Аммо чун имрӯз мо инҷо омадем, рӯзи истироҳат аст ва дар рӯзи истироҳат одам нисбатан камтар аст. Вале сайёҳон ҳастанд ки инҷо дар ин бора ба шумо хоҳем гуфт. Шояд сабаби кам будани сайёҳон он буд ки имрӯз ҳавои боронӣ дар назар буд ва борон ҳам оҳиста оҳиста меборид ва он шояд дигаронро ҳам каме ҳам барои ба инҷо омадан дилашонро сард карда бошад. Аммо ин садое ки шумо мешунавед садои соате ҳаст ки аз рӯи гуфтаҳо ҳар рӯз аз соати 11 ва ҳамчунин соати 17 ду маротиба садо медиҳад ва ҳамин тариқ лухтакҳо ё худ тимсолҳое ки инҷо мебинед ба даврзанӣ медароянд ва дар қабати дуюми он бошад инҷо сарбозон ҳастанд. Сарбозоне ҳастанд ки ҳамон сарбозони олмонӣ ки дар муборизаҳо дар ин ҷо пирӯз шуданд. бино ҳам ниҳоят аз нигоҳи архитектура ё хи тарҳсозӣ бисёр зебо ҳаст. На танҳо як соат, балки соатҳои дигар ҳам дар дигар гӯшаҳо зада шуданд ва мо баъди пурсуҷӯ дарёфт кардем ки бо супоридани 6.5 евро барои як нафар метавонем ба болои ин бино бароем ки гӯё 92 метр баландӣ дорад. Ин бурҷ аст. ҳоло бубинед инҷо ҳамон майдон ҳасту атрофаш калисоҳои зиёд, дуто калисо ҳаст, инчунин мағозаҳои фурӯш буд ва дар гузашта инҷо бозор ҳам будааст. ҳоло бошад мо аз ҳамон ҷо ҳоло нигоҳ мекунем ки чӣ гуна ин тарҳи зебо дорад. хуб бубинед ин хиштҳои сурхе ки бомҳо пӯшоида мешаванд, яъне черепитсаҳо аз ҳамон олмон бисёр маншаъ мегирад ва он аз боло тарҳи хонаҳо яъне муҷаллоии онҳоро боз ҳам зебо мекунад ва ҳам боз рӯшан мекунад. ҳоло боз ба поён меравем ба он ҷо. ҳоло як лаҳза инҷо як соядаст ё худ навиштае ки аз Тоҷикистон инҷо мо будем дар китоби хотироти ин бино гузошта мешавад ва ин биное ки мебинед аслан ба ҳукумати шаҳри Мюнхен тааллуқ дорад. дар ин ҷо кору фаъолият мекунанд, вале барои сайёҳон иҷозат ҳаст ки дохили ин бино шаванд ва аз ин бино ҳам дидан ба вуҷуд оранд. ҳоло бибинед он соатҳое ки ман ба шумо гуфтам инҷо 3 то аст. хуб ин ҳамон муҷассамаи тиллоии Марьям ҳаст ё худ Марьям ки ин майдон ба номаш бахшида шудааст ва мегузорем ба ин фаввора ё худ ба ин шаршара ки инҷо об мерезад ва номаш моҳигир ҳам ҳаст. қисме азиёи сайёҳон инҷо барои корашон омад кардан инҷо тангаҳои евроӣ мепартоянд ки бахташон омад кунад ва бахташон кушода гардад. ин як рамз аст, вале аз ин ҷо ҳам мо дида метавонем ки дар ҳақиқат бо зебогии меъморон ин иморатҳои баланд
ва ҳам тарҳи замонавию қадимӣ доштаро бунёд карданд. оҳиста оҳиста атрофи ин бино боз биноҳои нав ҳам шуданд. инҷо биноҳои нав ҳастанд ки баъдан Мариан Плацро гирд оварданд ва гуфтам ки инҷо бозорҳо ҳам буданд. зери ҳамаи ин биноҳо мағозаҳои савдо истодааст ва ҳамчунин метро ё худ роҳи зеризаминии Мариан Плац аз маркази ҳамин майдон берун мешавад. шумо метавонед аз ин ҷо берун шавед ва ин майдонро бибинед. майдон дар ҳақиқат майдони таърихӣ аст. таърихӣ аст ки олмониҳо онҳое ки ин маркази Бавария ҳам меноманд аз ин ҷо бар муқобили душманонашон ҷангиданд, дар ин ҷо пирӯзӣ ба даст оварданд, яъне иқтисоди худро ба дараҷаи баланд бароварданд ки ин ҷо ҳоло тавре мегӯяд дар зинаи сеюми ҷаҳонӣ аст ки иқтисодашон пешрафта аст ва мардум хушу хурсандона зиндагӣ мекунанд ва хеле озодаву тоза ҳам ҳаст. ва ин ҷо мо расидем ба поёни ин наворҳое ки он ҷо дидем, вале мусиқорҳо ҳам тавре гуфта будам ин ҷо ҳузур доштанд ки як лаҳза мо онҳоро ҳам ин ҷо пайхас намудем. ва як ёдномаи хеле хуб мо Мариан Плацро тарк мекунем ва боз бо дигар гӯшаҳое ки дар олмон зебо ҳастанду онҷоро дида мумкин аст сафар менамоем. Формула 55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать.